ҳамасола аввалҳои моҳи июн ширкати «Газпром нефт Тоҷикистон» дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон фестивали футболи кӯдаконаро баргузор мекунанд. Ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ дастгирии варзиши кӯдакона ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни насли ҷавонон мебошад. Биёед якҷоя ба ин олами афсонавӣ ворид гашта ба шодии кӯдакону наврассон шарик мешавем. фестивали футболи кӯдакона дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи шаҳри Душанбе баргузор гашта, даҳҳо нафар кӯдакону наврасон дар варзишгоҳи авиатории пойтахт ҷамъ омаданд, то дар ин чорабинии шавқовари варзишӣ иштирок намоянд. Кормандони ширкати «Газпром нефт Тоҷикистон» дар чорабинӣ фаъолона иштирок карда, барои кӯдакон машқҳои гармкунанда ва мусобиқаҳои шавқоварии варзишӣ ташкил карданд. волидон ҳамроҳи фарзандонашон дар эстафетаҳои гуногуни варзишӣ ширкат варзида, фестивали футболи кӯдакона ба як ҷашни ҷолиби оилавӣ табдил ёфт. ҳузури аниматорон дар либоси қаҳрамонҳои дӯстдоштаи кӯдакон аз филмҳои машҳури тасвирӣ ба чорабинии шукӯҳи дигар бахшид. кӯдакон дар ҳавои мусиқии ҷаззоб табъи дил рақсиданд ва шодию хурсандӣ карданд. дар охир аз ҷониби ширкати «Газпром нефт Тоҷикистон» ва Федератсияи футболи Душанбе ба иштирокчиёни ҷашнвора туп ва бозичаҳо тақдим карда шуд.